нигинаро баъд аз чанд моҳи кампайдо ва дур будан аз саҳна дар ин гӯшаи шаҳр мулоқот кардем. бе иттилоъи аз аҳволаш ҳар овозаву гумонҳоро боис гардид ва ҳаводоронашро мушавваш мекард. дар ин мулоқот мушаххас шуд ки овозаҳо атрофи номаш то кадом ҳад аз воқеият дур буданд. агар ҳам нигина ташвише дошт, ташвиши хайре будааст. ӯ акнун боз бо пероҳани зебо аз матоъҳои миллӣ меҳмони фахрии ҷашну чорабиниҳост. дар фаъолияти ҳунарии овозхон шояд дар соли 2017 таҳаввулоти зиёду чашмрасе набуд, аммо дар зиндагии шахси ӯ як рӯйдоди хеле хушу муҳим буд. дар оғӯши ту мемирам, дар оғӯше ки аз гарми ҷонсӯзи танат сӯзам, дар оғӯше ки аз лабҳои нармат бо даҳон нӯшам, дар оғӯши ту мемирам. маҳз дар ин сол масъулияти нигина ҳамчун як зан бозам бештар шуд. ӯ акнун модари ду писар аст. азамҷон ва номи меҳмони навро аз худи нигина шунидем. соли ки гузашта дар зирофа хеле хотирмон буд барои шумо. шунидем барои бори дуввум модар шудед, бале? бале, шукрона бори дигар модар шудам, соҳиби як писарчаи дуструяк шудам. ташаккур. Чӣ ном мондед? довудҷон. дар оғӯше ки мегардад ҳама дунё фаромӯшӣ, дар оғӯше ки ҷои доду фарёд аст хомӯшам. маро ин дам чӣ давлат ҳаст ки бо ту амӯшам. дар бораи зиндагии шахсӣ падари фарзандон нигина ҳам мисли аксар дигар санъаткорон зиёд суҳбат кардан намехоҳад, аммо ба назар мерасад ки садоқат ва бовафоӣ аз хислатҳои дӯстдоштаи ин овозхон аст. чун омадани соли саг ӯро хеле хушҳол кардааст. тамоми мардуми тоҷикистон ва берун аз тоҷикистон, ҳамаи тоҷикон, ҳамаи форсизабонони дунёро бо соли нави милодии 2018 табрику таҳният мегӯям. баҳрашон аз даргоҳи худованд аввал сиҳат, саломатӣ, бурдвориҳо дар соли нав ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. бигзор ҳамранги саг бовафо бошанд, ба ҳамдигар собиқ бошанд, ба ҳамдигар. таваллуди фарзанд як такони дигар барои часпу талоши ҳунарманд аст. аз ин рӯ пурэнерҷист ва мехоҳад як нигинаи дигарро аз саҳна ҳаводоронаш бубинанд. имсол мехостем бо як тарзи нав, бо як сайли нав, як-ду сурудҳои нав, видеоҳои нав ва консертҳои нав баргузор. گر یاری منی بیا به من یاری کن های های الله. ин овозхони 31 соларо аксаран дар ҷашну шӯрабиниҳо продюсераш Беҳрӯз Зеваров ҳамроҳӣ мекунад. ҳар суҳбату қароре ҳам ки нигина бо хабарнигорон мекунад, аз Беҳрӯз машварат мегирад. И вроде без тебя так пусто, но знаешь, без тебя так просто. Я обещаю быть несложной на параллелях наших, и слова мои не слышать просьбы, что сердце посылает. вале Зеваров на танҳо аз кору асрори зиндагии нигина, балки аз деги шоу бизнеси тоҷик ҳам хуб огоҳ аст. Но ты моя Иша, но ты мои не слыша, где искать мне вновь тебя. соли 2017 барои овозхонҳои тоҷик хеле пурбарор буд ва бисёр аз овозхонҳо дар саҳнаҳои хориҷа баромад карданд, дар ҷашнвораҳо, дар консертҳо, ва ин як қадами хеле хуб аст. вақте ки Зеваров ба мо аз иқдомҳои ҳунармандон аз соли пешин мегуфт, нигина коми аҳли маҷлис ширин мекард. ва ҳам бо камоли майл бо ҳаводорони ҳунараш селфи мегирифт. барои ҳарду тараф ҳам ин лаҳзаҳо лаззатбахш метофт.